Ҳоли бисёри тоҷикои мо нишастем, мегӯянд: «Э, домло, и Душанбе рафтем, и Тоҷикистонро дидем, ҳама хоҳарои ифлос шиданд, и духтарако ҳама бесатру беҳаё шиданд». Агар ту ғамхор бошӣ, брат, никоҳ када бигир. Ту қадар комфорте, ки барои зани инҷа ту тайёр мекунӣ, 20 фоизи ҳамира барои зани тоҷику пота буса мекунад. Ба Худо қасам, тира як саҳар бе колбаса бимон, талта мекунад як саҳар. Бародари азиз, ай зани тоҷики мо бечора ба ҳамун донаву ба ҳамун ову ба ҳам чизе боша, то мурдаша тоқат мекунад. Як сол, 2 сол хабаршо намегирад. Арӯ инсоф бигир, ман хоҳарои ман, хоҳарои ман яке, агарчи хоҳарои, мисол бигем, насабимам набошад, вале ман ҳамчунонро хоҳар медонам. Ҳамаша бо мо гап мезананд, гиря мекунанд, ки мисол 2 сол, 3 сол, 4 сол. من لم يرحم لا يرحم. Пайғамбар: «Касе раҳм надорад, Худо ба ӯ раҳм намекунад».